Ассалому алайкум, дӯстон ва тамошобинони ҳамешагии канали Далер Офисиал, хуш омадед ба канали мо. Бардори гиромӣ, дар ҳамин навори ирӯза боз якчанд та мошинаро баҳри шумо пешниҳод кардагем бо нархҳои арзон арзон. Агар шумо низ хона, мошин, замин, квартира, техника, аппаратура дошта бошед, метавонед сураташро бо ҳамроҳи маълумотош дар ҳамин васат мо равон намои мо дар Ютуб, Инстаграм рекламаш бигирем, шумо дар фурӯхта метавонед. Бачаи аз ҳама шумо хоҳиш ҳам як дона лайк бепула хотири меҳнатон монен, ба канал подписаться кунем, подписаться. Дар комментария нависен, кадом намуди мошина шумо лозимай, мо ҳамнаро ба навор мегирем, барои шумо дар видеои баъдина пешниҳод мекунем. Дӯстон азиз, ҳама каса тамошо кунем, беҳтарин мошина мондагем. Ба ҳамаи шумо тамошо бифарғат. Мегзарем ба эълони мошина. Мегзарем ба якум эълони ирӯза. Audi A4 дар шаҳри Москва бо нархи 35 ҳазор сомонӣ равон кардам, дӯстони азиз. Солҳои 97, мотораш 1,8 литр, коробкаш механикай, 9 моҳа ҳуҷҷат дорад. Ҳолати мошин хубай, 8 литр дар 100 километр расход дорад. Вариантҳои алишиам дорад. Касоне ки ягон мошинои, мисол, состарак боша, мега, алиш мекунем ва ягон сум болоиам метаҳем. Ҳама хеле вариантҳо дорад. Маромад ҳамин рақамҳои +7 901 занг занен, Ватсапам дора. Боз аз номи канали муроҷиат кунед, иншоалло ягон сум арзон ҳам мекунад. Азиз, Audi A4 солҳои 97. Бародари азиз, авиакасса акаи Амина ба шумо тавсия медиҳем, ки ами акамон зиёда аз 10 сола стажи корӣ доранд, ҳаққи ҳалол кор мекунанд, масъалаи возврати билетадам 100% ҷавоб медиҳанд. Ами акаро ба шумо тавсия метавам, марамат муроҷиат кунед. Билетхаро шумода тавсия метавам, кори шуморо буд мекунам. Хулоса, дуюм мошини фурӯшӣ, бародари азиз, Opel Vectra C. Дар комментария мехонем, бачаҳо хоҳиш мекунанд Opel Vectra C монем. Соли 2003 сол дар Душанбе бо нархи 42 ҳазор сомонӣ фурӯхта мешавад. Ҳолати мошин хубай, коробкаш автоматика, бачаи азиз, мотораш 2,2 литр, коробкаш автоматика, гази Евро 4, соли 2003. Мошин фулай, ҳамаи чӣ дора: автомат, люк, климат контроль, кондитсионер, ҳамаш кор мекунад. Бародари азиз, дар рақами 939 19 53 занг занен, боз маълумоти муфассала гирем. Бачаи азиз, мо дар маълумоти мухтасар додан ҳамиқа маълумот гуфтагие, ки фақат занг мезанем, боз муомила мекунем, иншоалло арзон ҳам мешавад. Дӯстони азиз, бародари азиз, як дона лайка хотири меҳнатон монен, аз шумо беҳтарин дастгирӣ мешавад. Раҳмат ба ҳамаи шумо. Сеюм мошин, дӯстони азиз, Opel Astra F. Беҳтарин мошин қабул кардем баҳри шумо. Соли 1994, неки полный гирифтагиан 97 кардагиан, бародаро. Балонош тенҷи бадай, дорои яксола ҳуҷҷат, қонуну қоида кардагиан. Салонош тоза, мотори инжектор, чорта форсунка. Харидор аниқ занг за, мега, боз муомила мекунем. Касоне ки намехарен, интересовать мекунен, илтимос, ки нороҳат накунем, гуфтанд. 26 500 сомонӣ дар кузови хэтчбек, сӯзишворӣ боша, газа бензин. Дар Душанбе дар ҳамин рақамҳо занг занен, боз худтон муомила кунем. Коробкаш механика, пробегаш 16 ҳазор, бародари азиз, мотораш 1,6 литр. Боз маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунем, ҳамин рақамҳоро мемонем. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ, бародари азиз, BMW 5. Касоне ки BMW хостен, дар комментариё, бародаре ки BMW хар ҳастен, видеоро тамошо кунен. Беҳтарин мошин, соли 2011, нархаш 155 ҳазор сомонӣ, боз ҳам муомила дорад. Сӯзишвориш танҳо бензини холиай, салонаш кожа, тозай, краска краскаи хичай, мотораш сеҳай, коробкаш автоматика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, тенҷи бадай, кондитсионераш ях, дизелай бад. Дар Душанбе бо нархи 155 ҳазор сомонӣ фурӯхта мешавад. Хулоса, ҳолати мошин хубай, модам хел маълумот додам. Бародари азиз, марҳамат, шумода тавсия метиҳем BMW 5. Мошини панҷум, дӯстони гиромӣ, Daewoo Nexi, солҳои 1996 ёфтем дар Душанбе бо нархи 12 ҳазор сомонӣ. Ҳолати мошин хуба, ихел состояние случайно ғалтид. Бардаро, касоне ки дидестен, дар ҳамин рақамҳо занг занед, успеть кунед, рафта мошина бихарен. Акада срочно сум дар кор. Дӯстони азиз, ҳуҷҷат надорад, чорта балони 70%, ходовой созай, салонаш тозай, мотораш зурай, гази бензин қатъи кор мекунад. Моторш 1,6 литр, коробкаш механикай. Хулоса, срочно сум дар курай. Ҷои сумгириш 12 000-ай, боз муомила мекунем. Бачаҳо, кадоме ки аз Тикток тамошо мекунем, видеонавора пурраш дар ҳамун Ютуб мондагиай, дароен, аз Ютубам тамошо кунед. Шашум мошини фурӯшӣ Мерседес Бенз В124 хостанд дар комментария, бачаҳо, мондем баҳри шумо. Солҳои 92, мошин дар Конибодом, нархаш 45 ҳазор сомонӣ. Акай Далер соҳиби ҳамин Мерседес Бенз бардорад. Занг занед, муомила кунед, нашоти нарх набош бо чахчах кунед. Сушвори танҳо дизел, кузов седан, цветашам хеле сафеди хушрӯай, гизалай бодай. Хулоса, коробка передач механика, моторш бошад 2 литр. Мошин дар ҳолати хуби хубай мега, задагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ надорад, ҳама ҷош бутуни худшай, 100%, ходовой, мотор, коробка ҳамаш 100%. Хулоса, акай Далера занг мезанем аз номи канали Далер Офисиал. Мошин айни ҳол дар Конибодом аст, солаш 92, сӯзишҳои дизел, мотораш ду. Дӯстон азиз, дар ҳамин рақамҳои 885 55 09 00 занг занед, оиди мошин маълумоти муфассала гирем. Бардоро, мо дар ҳамин қад маълумот додам. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ, дӯстони азиз. Тойота Кемри, соли 2009 сол, мошин айни ҳол дар Душанбе бо нархи 60 ҳазор сомонӣ фурӯхта мешавад. Мақсад, мошина мегирен, ба номи худтон растаможка мекунен, баъд 60 ҳазор метен, мошина мегирен, хона мебарен. Мотораш 2,4 литр, коробкаш автоматика, пробегаш 230 ҳазорай. Мошин мошини Дубайай мега, раҳгирошам метен. Хоб, суми растаможкашам метен, ба 60 ҳазор сомонӣ бо отдел метен, мошина мерен, мегирен, азиз. Хулоса, ҳолати мошин хубай, мотораш 2,4 литра, мошин вагон вагони тенҷи бадай. Хулоса, охи мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ, ай пишти кор бори зиндагӣ мешавад. Нигоҳ ки ҳолатша чӣ қадар, дарун берун гизалай бакаган. Хай, бо касоне ки мехара, худтон бо ӯ тарафша мефаҳмем. Тойота харо, марҳамат, муроҷиат кунед. Мегзарем ба ҳаштум мошин, бародари азиз. Volkswagen Jetta, соли 2012, дар Душанбе бо нархи 90 ҳазор сомонӣ мега. Сушоиш танҳо бензини холӣ, дар кузови седан, мотораш 2,5 литр, коробкаш автоматика, пробег боша 81 ҳазор. Дӯстон азиз, Volkswagen, соли 2012 сол, мошин полный фулай, краскаша бинед чӣ хушрӯай. Касе мехара, номрош подарка 7474 EX01. Мошин тоза, ягон камбудӣ надорад, кам гаштагиай, ҳамаи чизош заводской худшай. Дар Душанбе бо нархи 90 ҳазор сомонӣ. Бародари азиз, рӯи хотири ҳами Volkswagen як дона лайк шава, беҳтарин кор мешавад, дастгирӣ кунед душӣ. Мошини дигарӣ Форланди фурӯшӣ ёфтем, солҳои 2009, дӯстони азиз, 45 ҳазор сомон мега, дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Ҳолати мошинча хубай, кузовша бинед чӣ хел тенҷи бадай, дарозии кузоваш 3,80-ай, болош боша кушодагия. Бародаро, хай, ин мошина истифодабарандааш бениҳоят зиёдай, талаботаш бисёра. Ин мошинора марҳамат, занг занен, боз муомила кунен. Дар ҳамин рақамҳои дута мондагим рақамҳоро ҳамда муроҷиат кунен. Баллонош 50%, ду баллони дига боша агар 100% мега. Хулоса, чор баллона, дуташ нав, дуташ кунай. Хай, боз занг занен, худтон муомила кунен, нашоти нарх навош, дигар тарафош. Нархаш 45 ҳазорай, боз муомила дора. Мегзарем ба эълони охирон, дӯстони гиромӣ. ВАЗ Приора, солҳои 2012 қабул кардем, дар Душанбе бо нархи 38 ҳазор сомонӣ мега. Ҳолати мошин хубай. Хулоса, чорта баллони 70-80 фоиза, чормоҳа тонировка дора, ҳамиқа ки документ надора, кондиционер масъалаш кам дора, проблема дора. Хай, мегирем, ремонтш мекунем. Коробкаш механика, мотораш 1,6 литр. Дӯстони азиз, аккумулятори навай, мотораш 100%. Хулоса, чормоҳа тонировка, ҳамиқа ки масъалаи документаш ва кондиционераш камтар проблема дора. Мошина арзон мекунен, минус мекунен кондиционерша, ҳамроҳи документаш арзон карда мегирен. Худованд ҳамата нигаҳбон боша, боқӣ дар амони Худо то видеои баъд. Рекламаи охирона тамошо кунен, беҳтарин реклама баҳри шумо. Салом, тамошобинони азиз! Ба маълумоти шумо мерасонам, ки ҳамин бародари мо архитектор ё лоиҳакаш мебошад. Лоиҳаи ҳамаи намуди биноҳоро месозад. Шумо замини ҳавлигӣ доред, аммо намедонед, чӣ гуна хона созед ва ё мағозаву иншоотҳои дигар. Пас ба ин бародар муроҷиат кунед, барои шумо лоиҳаи дилхоҳ иншоотро тартиб медиҳад. Бародар қайд карданд, ки лоиҳаи шуморо аз ташхиси экспертизаи давлатӣ мегузаронад ва 100% кафолат медиҳад. Рақамҳои ватсапи бародар дар рӯи экран ҳаст, марҳамат, муроҷиат намоед.